мегӯянд, ки одамон аз 20 то 25 соли умри худро дар хоб мегузаронанд ва мегӯянд, ки хоб ба мисли ғизо ва об барои одамият хеле лозим аст. суол: аслан чаро мо хоб меравем? хоб ба организм чӣ манфиат дорад? ба мо хоб чӣ медиҳад? дӯстони азиз, тасмим гирифтем, ки барномаи навбатӣ мегӯянд, ки ҳамин мавзӯъро матраҳ кунем. мегӯянд, ки мағзи сар мураккабтарин узви инсон аст, ки то ҳол барои олимони дунё пур аз муаммо боқӣ мемонад. хоб ҳам ҳамон вақт дар ҷисми инсон пайдо мешавад, ки агар мағзи сар хаста шавад. ин як ҳолати табиӣ ба ҳисоб меравад, аммо розу асрори зиёде дар хоби инсонҳо маҳфуз аст. бехоб инсон зиндагӣ карда наметавонад, зеро ки ҳангоми хоб кардан майнаи сари инсон истироҳат мекунад, ғизо мегирад ва он энергие ки дар тӯли рӯз сарф кардааст ва барқарор мегардонад. мегӯянд, ки хоб ҳам ба монанди бедорӣ вазифаҳои хосаи худро дорад. вақте ки майнаи сар ҳангоми бедорӣ иттилоотро ҷамъ мекунад, онро ҳангоми хоб таҳлил менамояд. агар ки одам хоб наравад, бисёр иттилоотҳои нотаҳлилшуда дар майнаи сари ӯ ҷамъ мешаванд ва ин сабаби он мешавад, ки майна дуруст кор намекунад. агар дар қиёс гирем, агар мо бетартибона дар компютер иттилоотҳои зиёд партоем, онҳоро ҷобаҷо накунем, дар папкаву файлҳои гуногун ҷобаҷо накунем, он вақт компютер дер кушода мешавад, дер масалан таҳлил мекунад ва вақти кофтани баъзе иттилоот ба мушкилӣ гирифтор мешавад. ба забони русӣ мегӯянд зависат мекунад. ана ҳамин ҳолат ҳам майнаи сари инсон мешавад. одам ки хоб нарафт метавонад гирифтор ба мушкилиҳо шавад. ба фикррониш таъсир мерасонад, ба хулосабарориш таъсир мерасонад, ба эҳсосоти ӯ таъсир мерасонад, ба қувваи ҷисмонии ӯ таъсир мерасонад, ба муносибатсозии ӯ, ба гӯем ки натиҷаи кори ӯ ки фаъолият мекунад таъсир мерасонад ва албатта таъсири манфӣ. ҳамааш аз он ҷое шурӯъ мешавад, ки мо субҳи барвақт аз хона мебароем. дар давоми рӯз бо одамони зиёде рӯбарӯ мешавем. дар ҳаллу баррасии масъалаҳои зиёде саҳм мегузорем. корҳои гуногуни ҷисмониву фикриро анҷом медиҳем. ҳамин тавр баъди ин ҳама ба хона меоем. ин аст, ки мағзу ҷисми мо хаста мешаваду майли хоб рафтан дар мо ба вуҷуд меояд. ҳангоми хоб кардан, вақте ки хоб мекунад, майнаи сар ғизо мегирад, энергия мегирад ва дар тӯли рӯз эҳсоси хастагӣ мекунад, танқисӣ мекунад. ҳамин он чизе ки гӯем ки дар тӯли рӯз бой додааст ва бояд дар вақти шаб, дар вақти хоб, дар вақти истироҳат бояд барқарор созад. дар марказҳои қишрӣ ки дар ӯҳда доранд гӯем ки таҳлили бошуорона ва дар марказҳои зери қишрӣ бояд қайд намуд, ки миҷози майнаи сар, ҳар як узв миҷози худашо дорад. миҷози майнаи сар сарду тар аст. ба ҳамин хотирам баъзе ҳамин филмҳои ҳиндиам нигоҳ кунед, агар мегӯяд, ки рав шира нӯш, ширата нӯш, рафта пас истироҳат кун кӯдакошон ба. ё олимои давраҳои шӯравиам мана то ҳолиам вай мекунанд, ки бегоҳ ба шабона ба гӯем ки як пиёла ҷурғот ё кифир мегӯянд, ҷурғот нӯшида хоб кун ё шир нӯшида хоб кун, зеро ки ин миҷозам сардитар аст, мувофиқат мекунад. боз чиз мувофиқат мекунад ба ин сардутар? об миҷозаш сардутар аст. баъд равиши об, ҳамун садо ҳангоми ҷоришавии об инчунин мувофиқат мекунад ба ин. аз рӯи олимо муайян кардем, ки аз рӯи зудии мавҷаш ба зудии мавҷи лапиши мавҷи майнаи сар мувофиқат мекунад. ба ҳамин хотирам аксари одамон барои истироҳат кардан интихоб мекунанд он ҷойҳое ки назди об бошад. агар ба хотир биёред, агар рӯзи тӯлонӣ
гӯем ки назди об бошед шумо эҳсоси хастагии ҷисмонӣ мекунед, ки майнаи сар истироҳат мекунад, хастагии ҷисмонӣ бошад. ба хотири чӣ? ба хотири он ки ҳамин садои гузаштани об, худи об аз рӯи миҷозаш ки сарду тар аст мансуб аст, мувофиқат мекунад. инсонҳо аз 20 то 25 соли умри худро дар хоб мегузаронанд. аммо агар гӯем ки 25 соли умри мо дар ғафлат аст, пас ин андеша хатост, зеро баъзан инсонҳои бузург корҳои бузургро дар хоб дида буданд ва ё баъзан воқеа ва рӯйдодҳоро инсонҳо дар хоб пешакӣ мебинанд. масалан, моҳи августи соли 1883 дар иёлоти муттаҳидаи амрико Эд Сампсон дар хобаш хуруҷи вулқонро мебинад. ӯ хоб мебинад ки чӣ гуна алангаи оташ гирду атрофро паҳн мекунад, деҳаҳоро зер мекунад ва ӯ аз хобаш мехезад. ҳамон ҳодиса, ҳамон даҳшатеро ки дар хоб дида буд, дар коғаз менависад ва ҳамин гуна ҳамин навиштаҳои ӯро як нафар чоп мекунад. баъди ин воқеа рӯзноманигорро аз кор хориҷ мекунанд, барои оне ки чунин як рӯйдоди бар дурӯғро навиштааст. аммо ҳамагӣ баъди як моҳ дар як гӯшаи олам расонаҳо аз хуруҷи вулқонӣ дар он замон хеле маъруф Кракатау хабар доданд. маълум шуд ки хоби ҳамон рӯзноманигор ба воқеият пайваст аст. ҳатто мегӯянд ки тартиби системаи даврии элементҳоро Дмитрий Менделеев дар хоб дида буд ва ҳангоми бедорӣ онро дар амал татбиқ намуд. чаро инсонҳо хоб мебинанд ва ин чӣ гуна ҳолат аст? одамон хобҳои бисёр рӯшан мебинанд ва ин хобҳо албатта чаро масалан майнаи сар ба соҳиби худ ана ҳамин хобҳоро пешниҳод мекунанд, чунки инҳо масъалаҳои муҳим ҳастанд, масъалаҳои муҳиме ки дар назди ана худи ҳамон ки бинандаи хоб гузошта шуданд ва майна вариантҳои гуногуни ҳалли ин масъалаҳоро, ин проблемаҳои соҳибашро пешниҳод мекунад ва хоб метавонад бошад ки пешгӯӣ кунад, чунки майнаи сар агар иттилоъоти басанда дошта бошад, мувофиқи назарияи эҳтимолият имкон аст ки майна як хулосаи худро оиди ҳамон воқеа бигӯяд аз он иттилооте ки дорад. барои ҳамин баъзан майна дуруст мегӯяд, одам мегӯяд мо хоб дидем, хобамон рост омад, вале на ҳама вақт хоб метавонад рост бошад. баъзан ҳаст ки таҳлили хоб, яъне ҳамун хоби дида дар ҳамун шахсият баръакс мешавад. дар баъзи одам ин дуруст мешавад. барои ҳамин аз ҳамун таҳлили хоб вобастагӣ дорад ки дар хоб бештар кадом элементҳоро мебинад. элементҳои пайдарпайӣ, мухолифат ё ки монандӣ. ва ҳар як предмете ки одам хоб мебинад, ҳар як ҳодисае ки одам хоб мебинад, ягон символ, ягон аломати ояндаро нишон медиҳад. фақат мо майнаи сари мо бояд омода бошад барои дарки ҳамон масъала. ва вақте ки мо зиёд ба масъалаҳои рӯзгор равона шудагӣ ҳастем, зиёд ба масъалаҳои зиндагӣ банд шудагӣ ҳастем, ҳамин гуна ҳолатҳо аз мо дур мешавад ва яъне фаросат аз мо дур мешавад. мо худамон таҳлили хобро кардан наметавонем ва ба каси дигар муроҷиат мекунем ва он нафар бошад таҳлил мекунад ва натиҷаи хобро, таҳлили хобро ба шумо гап мезанад. инсонҳо дар хоби кӯтоҳи худ ки 15 дақиқаро фаро мегирад, хобҳои рӯшан мебинанд. хоби дароз 90 дақиқаро дар бар мегирад ки дар ин вақт бадани инсонҳо хастагиро аз худ дур менамояд. мегӯянд ки яке аз сабабҳои хоб дидан пеш аз ҳама аз қонеъ нашудани талаботҳои рӯзмарраи инсон сарчашма мегирад. минбаъд ба воситаи хоб ҳамон талабот қонеъ мешавад. сабаби дигари хоб дидан ин мондашавии майнаи сар ҳаст. вақте ки майнаи сар аз ҳад зиёд монда мешавад,
сарборӣ зиёд ҳаст дар асаб, дар майнаи сар ва ҳамин сарборӣ боис мешавад ки одам хоб бинад. албатта хоб дидан процесси манфӣ нест ва зарар надорад, аммо аз меъёр ки зиёд шуд, аз меъёр ки гузашт, албатта ба одам таъсири манфии худашро мерасонад ва дар ҳар як одам реаксияҳои муайяна нишон медиҳад. баъзе одаме ҳаст ки дар хоб мехезаду роҳ мегардад, баъзе нафари дигар ҳаст ки дар хоб гап мезанад, баъзе нафарони дигар ҳастанд ки дар хоб гирья мекунад, яъне реаксияҳои гуногун метиҳанд. барои ҳамин агар аз меъёр боло бошад хоб дидан, ин боис мешавад ки вайроншавиҳо вуҷуд доранд ва ба он нафар корҳои махсуси психотерапевтӣ яъне лозим ҳаст. ҷолиб аст ки гоҳе инсонҳо ҳангоми хоб ба касе ошиқ мешаванд ва ё хоб дидан ба онҳо таъсирҳои гуногун мегузорад ки то як муддате наметавонанд худро аз он вазъият берун бароранд. чаро ин гуна ҳолат ба амал меояд? вақте ки одам хоб мебинад, фикр мекунад ки ин ҳолат, ин ҳодиса дар ҳаёти он якум маротиба гузаштааст, ё ки дар хоб бо нафаре во мехӯрад ва мин баъд бо ҳамон чеҳра дилбастагӣ пайдо мекунад ва ин боиси ошиқии ӯ шояд гардад. дар воқеъ он нафар ҳамон шахсро дида буд. он нафар шояд аз роҳгузар, шояд дар ҳаёт бо нафари дигаре суҳбат дошт ки ин нафарро дида буд, аммо аз сабаби оне ки шуури инсон ба масъалаҳои дигар равона шудагааст, аз сабаби оне ки шуур банд ҳаст, ҳамин диданҳо якбора ба зершуур мераванд. вақте ки ба зершуур рафтанд, онҳо ба сатҳи шуур намебароянд, дар ҳолати бедорӣ ба сатҳи шуур намебароянд, чунки одам шуурона рафторҳои худро идора мекунад. вақте ки одам хоб меравад, процесси зершуур боло мегирад. шуур хоб аст, лекин процесси зершуур боло рафтан мегирад. соли 1979 яков сиперович, шаҳрванди олмон ки он вақт 20 сол дошт, марги болиниро таҷриба мекунад. марги болинӣ чист? марги болинӣ маъмулан аз 4 то 6 дақиқаро фаро мегирад. дар ин замон нафаси инсон намебарояд ва қалб аз тапидан боз мемонад, аммо оксиген дар мағзи сар боқӣ мемонад. баъд аз як ҳафтаи ин ҳодиса хоб аз чашмони Яков мепарад ва ҳамин тавр ӯ 16 соли ҳаёти худро бидуни хоб сипарӣ мекунад. баъдан ӯ маҷбур мешавад ки тавассути варзиши йога ва машқҳои шарқӣ бадани худро хоб кунад. ҳайратовар ин аст ки бо гузашти солҳои зиёд ҷисми ӯ тақрибан тағйир наёфтааст ва ӯ ҷавон боқӣ мондааст. аз нуқтаи назари тибби шарқ гӯем, тибқи маълумоти олимои тибби шарқ, дар организми одам доимо ҳама чиз дар мубодилот ҳаст, ҳама чиз дар гардиш аст, дар ҳаракат аст. аз он ҷумла энергие ки дар дохили организми одам ҳаст, ки вай бо каналҳои энергетикӣ давр мегардад, ҳамин энергия тибқи маълумотҳои олимои тибби шарқ мо ҳамин энергия ба ду тақсим мекунем, ба ду қисм гӯем, ба ду гурӯҳ ёем ки гурӯҳи ян ва гурӯҳи ин. ҳангоми баланд будани энергияи ки гурӯҳи ян аст, ин вақт кас умуман хобаш намебарад. ин вобаста аз биоритмҳо, вобаста аз биоритмҳо мо дар назар дорем гардиши шабонарӯзӣ, гӯем ки гардиши шабонарӯзии энергия дар вуҷуди инсон. ҳангоми баланд будани қисми яни энергия хоб умуман намебарад. масалан ҳодисае шуд ки маҷбур шуд осеб ёфт он қисмати гӯем ки мағзи сар, он қисмате ки ӯ мутасаддӣ мебошад ба гӯем ки барои ба танзим даровардани гурӯҳи ян ва гурӯҳи ини энергия аст, ки ба танзим намедароянд. дуруст ҳангоми ба танзим надаромадан бедорхобӣ мешавад.
انسان‌های زیاد شب‌ها با کارهای گوناگون مشغول می‌شوند و در روز خواب می‌روند. آیا این عمل درست است؟ албатта ин чиз бетаъсир намемонад, зеро ки ҳангоми рӯзона хоб кардан муҳит, олам, таъсири олам рӯзона таъсири ям аст, яъне ки таъсири бедорӣ аст. ба бедорӣ водор месозад. олам бедорӣ ба водор сохта истодааст, вай одам худашо хоб мемисад. олам барои хоб водор карда истодааст, вақте ки мо олам мегӯем тамоми кайҳона дар назар дорем. барои хоб водор карда истодааст, вай худашо ба бедорӣ истодааст. яъне ки ин муқобилат зидди олам рафта истодааст. зидди ман дар задам омилҳои таъсиркунандаи олам. албатта безара намонад. беҳтар ин ки вақти хоб хоб бошад, вақти бедорӣ бедор. лекин вақте ки давом мегӯем ки моҳҳои тӯлонию солҳои тӯлонӣ ин хел мекунад, пас организм мебинад ки дигар илоҷе надорад, кӯшиш мекунад ки худашро мутобиқ кунад. ҳастанд нафароне ки фаъолияташон шабона ба мана баъзи заводҳо ба кор мекунанд, фабрикаҳо ба кор мекунанд, доимо гӯем ки ваи шабона кити смени шабона кити кор мекунанд. ин бам организм оҳиста оҳиста худашро мутобиқ мекунад. лекин беҳтарин вариант оне ки вақти бедорӣ бедор, вақти хоб хоб, вақти субҳидам, вақти шом бедор будан хубтар аст. аслан мутахассисон тавсия медиҳанд ки кӯдакон бояд аз 9 то 12 соат хоб раванд. наврасон бошанд аз 8 то 11 соат. барои ҷавонон бошад хоби аз 7 то 9 соат басанда будааст ва пиронсолон бошанд имкон доранд ки ҳамагӣ дар давоми 6-7 соат хоб рафтан хастагиашонро рафъ кунанд. вале шахсиятҳои бузург тавсия медиҳанд ки аслан на муҳлати хоб, балки сифати хоб хеле муҳим аст. ҳамин аст ки бисёре аз бузургон кӯшиш мекарданд ки кам хоб бираванд ва бештар кор бикунанд. масалан давинчи, черчил, франклин ҳамагӣ 2 ё 4 соат хоб мерафтанд, вале хобашон босифат буд. боқимондаи рӯзашонро онҳо дар иҷрои корҳои муҳим мегузаронданд ва онҳо гуфтанд ки беҳтар ин аст ки асаб ором бошад ҳангоми хоб, на муҳлат муҳим аст. ба ҳар ҳол мегӯянд ки хоб муҳимтарин ҳолати инсон аст. риоя кардан ба меъёрҳои он ба рӯҳу равони мо таъсири хуб хоҳад расонд. орзу дорем ки ҳамеша хоби роҳат дошта бошед.